салом алейкум тамошобинони азиз, бародарони гиромӣ. Некавги дар навор мебинед суракай, сураки қарато, сураки хубай, кавги хубай. Куя тамошош кунед бародаро, я баҳобити ҳами сурак чӣ хелай. Инаи сару чашму ина биниш, ина бинияшу нолаш, ина пихои аҷоиб дора неки. Ина пихоша тамошо кун. Сохти хуруза, сохти пихи хурузай. Бора тамошо кун. Ин сурака кия баҳобитием бародаро чӣ хелай. Ранги кавги аҳл истодай дар болои стол. Пихоша бин. Пихора бин. Пихави сохти пихи хурузай. Кам қадамам мезана. Я борхта бы так. Эй, ширинари. Ширинари. Сурак ҳамин. Хайна бародаро. Сурак ина ҳамин. Инаи парашам тамошош кун. Чашмош. Пир нагӯям.